Ассалому алайкум, инна лиллаҳ ва инна илайҳи роҷиун. Масалан, чемпионе ки шав гузашта Аллоҳ ҷоша ғайқи ҳама шӯйсаи ҷаннат кунад, ба падару модараш сабри ҷамил бата, ки дар компютерхона ҳамин кор мешавад. Дига яна ор мекунем пурра мухтасар мефаҳмонам ки олиам дер нашидае ки анами компютерхона нобулиғора раҳ натана ва таибс на ҳеч кара қар накуна. Инам хеле мекунанд мо мардум касали рагали чене кисае ки худованд зинда мо немодамо мора налиту киштеса. Сай раира гирифтан дар кураи. Эҳтиёт кунем. дар байни ҷавонҳо як калима беҳад машҳур як калимаи авторитет. Ма корчаро бигӣ бира фалония корча бизан ту авторитет мешавӣ. Ягонча авторитет намешавӣ. Агар ба гуфти худ авторитетам шавӣ, дар дохили ҳам 20 нафаре ки ҳамдигарта мешиносем ту авторитет мешавӣ. Анаку гӯш кун. Авторитет одаморо мегӯянд ки фоидааш барои давлат, барои ҷамъият мерасад. Авторитет одаморо мегӯянд ки ҳеҷ кона куна ду нон мегира, хонаш медурора, бо падар модараш як пиёла чой мехӯра. имрӯз рафти фарзанди як каси дигара корча задӣ. Ту фикр мекунӣ модари ту, модари ӯ дар чӣ ҳоланд? Не, балки ту фарзанд надорӣ. Як модар гираву нола ки фарзанда айдаст дод ва дига баргардонда наметуна. Як модари дига гираву нола ки фарзандаш пушти панҷара мера, баъди 6 сол 7 сол бо фарзандам вом мехӯрам. лек фикр кун, то ки ту аз пушти панҷара мебуроӣ, падар модари ту 100 бор мебаранд, 100 бор зинда мешаванд. не ки ту бармегарди пеш падару модарат. одаме ки ту корча задӣ, ҷонша гирифтӣ, ӯ дига пеш падару модараш баргашта наметавонад. ҳамаш аз пушти чӣ мешавад? Аз пушти бекорӣ. мешинед таги домода семечка хоидаву намедонед чӣ кор кунед. ҳеҷ кор набошад, бара ароба бакаш, ҳеҷ кор набошад, бара мошин бушу, хита бекор намон. ҳамаш аз пушти бекория мешавад. ҳар касе ки худаш да мехоҳад оянда соза ва мақсад дора, ҳеҷ вақт кора намекунад. барое ки шумо фарзанд надорен, дарди фарзанда намедонед. фарзанддор шавӣ, фарзанд як бор больница ғалтид, як бор бемор шуд, як бор тасб кард, баъд ту дарди дигар модару падара мефаҳмӣ. имрӯз ки ҳамин хатогира накардӣ, имрӯз ки ҳамин хатогӣ дар сарат наомад, барай пешак коршав ки барои хонатуна дарди сар нашавию фоида биёрӣ. одами мефаҳмидагӣ ба як гап мефаҳма, ҳамин кора накун. одами намефаҳмидагиро агар 100 сол гап зани намефаҳма. бародар, бачаҳои ҷавон, аз шумо хоҳиш мекунам, кор фармонен иҷара, аз пушти ояндатон шавен, ояндатона созен, ки пага падар модаратон фахр куна. падар модаре ки шуморо калон карда, барои корчазанӣ шуморо калон накарда, барое ки дар пиришон шумо ора нигоҳ кунед. имрӯз шумо корча мегирен, як каса мерен корча мезанен, пага падар модари шумо месӯзан. имрӯз ки ҳамин имкона дорӣ, аз ту хоҳиш мекунам, сарта кор фармон, аз пушти зиндагӣ чад, аз пушти мақсадат чад. салому алайкум, рӯзи омад бахайр бошад бародаро. сар қати хабарои нохуша дидестем, шумо хутонам дидем. аллоҳу дударака раҳмату мағфират кунад. дар иҷа ҳамаи мо гунаҳгорем. асобина мо блогерое ки автория бисёр доранд ку биромадан гишонда видеои хуб мекардан, як дута тарбиявӣ мекардан, дидан ки аудитория ҷамъ карда, боз дига як қафои корочо нестан, боз як қафои гиван, як қафои конкурсан. боз бояд чикор кунан ки мардума фреб кунан. будан ку дига блогерое ки қасам мехӯрдан, бирен гӯшотона бишканен, бирен ихелӣ кунен, бирен ухелӣ кунен. ба ҳамин хотир бародаро, ҳамин насли навраса, ҳамин советҳои дедист ки ранатено. шери нар барои ҳамин ситуатсие ки дина шидагӣ ҳайкати ҳамин бачак пацани спортсмен корча задиан дар ҳамин компютерин клуб, чӣ гуфтаниям, ҳамин кори ҳарома. фақат одамои сис карда метавонанд, фақат одамое ки дух надоранд ку ҳамин кора баъд корча занак мешавад. пирцова занак, пирцову баллончик мегиранд, ранги занаковоре.
пистолет хай чизоро намегумо. Одамои сис фақат ки ҳами спортсмен нестан, ҳами бродяган ку баъд ҳамитари коро метавонанд карда. Дух надоранд, ақл надоранд, барзагуванд. Так что шери нар ҳами ҷурабозию, ҳами беҳудагардию инами корора избегат кунед. Ки спортсмени сарда хам ку машқда бика, фақат парчама було бардор, тамом. Дига ҳами лишни кор дар кор разбор пасбор ино ҳамаш дурӯғанд. фаҳми пишти ягон кас мерай гап мезани, чумчи гап мешава. баъд ҳама одами ҷуръат пишти авай рафти ку пага мешава, пишти намерава. Лично худам намитари ситуация будам ки ҷурам медонист ки талпа мана жда дора ку, медонист, лекин худма нагуфт. Билет дошт дигари давлат париб рафт. Лекин медонист ки мана жда дорам, медонист, лекин ҳичим нагуфт. баъд одам дига обши вай доштем, ҷура доштем, баъд гуфт ки ҳамитари кардагия нагуфтра. Агар неметонист билета биспора, бага чӣ хел ситуация ҳалш кунем як ҷоя. Неки дингуз шид, ҳод кард. Так что шери нар ҳами реально беҳад зиқам кай кати ҳами спортсменам хеле ситуация мешава. Суба хайр гайсакои ма. Дина шав да клуб да як компютерхона бачаҳои ёш ҷанг шидан, корчазанӣ кардан. Я бачаак 15 солара киштан. Ма ҳамун видеоҳо шадидам, чихе мекишанаш. Ман мешинохтамаш, худо раҳматиш кунад. Чанд бор да ҳамин инстаграм да прямой эфир қатиш гап задагӣ будам. Спортсмен буд, чемпион мир буд. гарени баъзе хеле зиқ шидам, на эмоциях видео кардам. И кор да клуб шидагия родной. Ман да у видеои кардагим душанбе гуфтам родной, ҳаминҷоша хато кардам. Ба ҳамун хотир ҳамаи видеоҳоро удалит кардам. ва чӯ гайсакои ман, хай намедонам родной, то кая ҳамин корро давом мекунам. бас куне ба номи Аллоҳ. айрӯи мардакӣ нестай корчазанию ина вай. хай намедонам, худо куна ки ҳамин охирон ҳам хеле корчазанию гап хабар боша. гарени ба дилам. Assalomu alaykum akasa. 10 bor shid video mekine megӯяд видео кунем ки ягон дамбаш ягон гап нагум на каме история чи эштагиш дамҷа гап то мезанам. додара ки айдино гузашт, Аллоҳ меҳрубон ҷоша ҷаннат куна. аммо пацан ҳамин кора кардагия валлоҳ мехилон шерои на ку ду хушрасидагӣ нест. ҳамин пацан зур хушрасидагӣ нест, ба корча задагиаша. ай пацан дурахшон буд, хеле вай ояндаш гараи сахт буд. ними ҷурош просто ҳамра мобайн бурдагиан. Тамин шерина ма барноми ала ма ҷуране ма дсе аке дастони дорум тамом. ма қачоқа нагла гавна қатили бодуш. Просто ма баъд ами сторс ано го бин ҷигаро темур сухтам гар шерина. Барноми худо гуфтесам. Даже ма хали бачо бим ягон чинагон ки гуфти ака ки як ягон га пинито га мезанам. хай сторс да. Ина бо як додари 15 солаи боец мона айдаст додем. як додаре ки ҳамагӣ 15 сол дошт. чӣ қадар медалу чӣ қадар ифтихорномаҳо ҷои ифтихорӣ дошт. ин додар на танҳо дар тоҷикистон балки дар осиёи миёна ҳам ҷои якум дима гирифта буд. ин додар мехост ҳарчами тоҷикистона ба ҷаҳона муаррифӣ кунад. хулос плюсш дар давлату ҷомеяу насли навнас буд. ина чӣ кор мекунанд? инами 5-6 наркомани бесоҳибе ки буздиланд дар ҳаёти чуна мардак мегиранд, корча хати мекушанаш. ман ҳамин шуморо нагуфтам ки корча чизе ҳаст ки это наход то у дараҷаеро накуниш ки хотя би маиб шавад. наход силай хита талкат накуни, хита мард бача мегирӣ, наход то ба мушт назаниш, ба шата назаниш, силай хита нишон нативайда. корча ҳамин корчазанӣ шумо айрӯи мардакие. уна 7-8 нафаре ки дар намуҷа буд ҳамаш ҳаётшон сӯхт. дар ин кор ки месӯза? падару модар. худованд додармона ҷоша ҷаннат кунад. Ассалому алейкум ҳама каса. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастен. бовар кунед соат мо дар 6:30 саҳар буд ба вақти Тоҷикистон примерно соати 2:30 шав. видеои тамошо кардагим ай пеши чашмам усу намерава. ман боварӣ дорам ки ҳама одамое ки ранги ма за границада зиндагӣ мекунанд саҳар якум кори мекардагишон мехезанд телефон проверка мекунанд. падар модар чӣ хелай, ватанда чӣ гапай, тинҷай, оромай. имрӯз бо як ҷони ҷавони дигар рафт. айрӯи беақлӣ, иза глупости, иза трусости некоторых людей.
худо раҳмат кунад муҳаммадалиро, падару модар, хешовандоёр, рафиқош да сабри ҷамил хоҳонем. охи и қазурен зуритона ба талпа не, ба корча не, брен да мусобиқаҳо нишон батен, обури хонагиёра бардорен, обури ватана бардорен. Муҳаммадали не только гордость своей семьи, гордость всего Таджикистана буд. На международных аренах парчами мора мебардошт, сербайча и тоҷик буд. ма боварӣ дорам ки одамое ки корча қатъизорӣ мекунанд на ай тарафи дониш пешравӣ доранд, на ай тарафи спорт пешравӣ доранд, на меҳнат кардагиянд, на ай дари хонашон як тика нонро вардагиянд, падар модарро ёрдаб кардагиянд. ӯ одамо меҳнат кардагӣ нестанд ки ба қадри меҳнати дигар кас барасанд, қадри меҳнати дигар каса бидонанд. ӯ чемпион то чемпион шудана чи азоборо ай сар гузарондагиянд, на танҳо худаш, падар модараш аввал, баъд худаш. ӯ қашавои бехубӣ. охи чанд қайд бугум гуфтан. тамошо кардани видео ай саҳара ба худ омадагӣ нестам. и хахидм ором кардам ки хеле подросткора ба гапи нағз фаҳмондан дар кор, не ки и ахмақҳо гапи нағза намефаҳманд. ҳар як коре ки мекунанд пеши қонун ҷавобгарӣ дорад. дилагдошташа ҷазои сахт бисиянд, баъд тамака камбоша дигароша дарс шава. ман намедонам ки ози падар модари ӯ чӣ хис кардеса. чуна худованд сабршон бата, худованд сабри ҷамил атошон кунад. сон нестай фарзанда иқа калон кардан, иқа меҳнат кардан. ӯ фарзанде ки буромада то чемпионати ҷаҳон рафтавияй, обрӯи падар модара бардошта, обрӯи ватана бардошта, иқа меҳнат карда. буквально за пару секунд нош всеё тамом, ҷони ҷавон рафт. иқа осон шуда ҷони одама гирифтан. дар киҷои худшона ҳис мекунанд, хиёл мекунанд ки дунё бедарвозаи, дар кино зиндагӣ кардестан. ман намедонам. Бача субҳаналлоҳи Тоҷикистон чӣ гапай? Як кӯдаки 15 соларо гирифт аз мехо. Пацани куловай, пацани ҷои мо. Обычно кора бисёр бачта сай, кадом сабаб компютер бисёр сай. Я он кас аҳамият намета. Имина ми компютер фонода слишком ҷанг бисёр. Пацан чемпион будагай, чемпиони ҷаҳон оид ба ММА будагай. Чемпиони Тоҷикистон будагай. Бля, хотя бы фикри падар модар явай накардем. Нашавара. Ин ситуация қобилҷон ягон он фаҳм надорад. Тоҷики хиша гирифта корчашаб карда. Пацанои кулов шери нара. Лекин кӯдакош шуде слишком бад хуяти бад кардаган. Нахоҳад кӯдаки 15 сола ро та бигири корчашаб кунӣ. Нашавара бля.